бинандагони гиромӣ барномаи субҳи тоҷикистонро идома медиҳем ва дар ин қисмати барнома суҳбати фосилавие дорем бо Умеда Абдуллозода, муовини раиси кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон. Зарурати баландбардоштани мақоми занон ва фаъолгардонии иштироки онҳоро дар идораи ҳаёти ҷамъиятӣ ва сиёсӣ дар даврони соҳибистиқлолӣ дар чӣ мебинед? ташаккури зиёд. дар ҳақиқатам дар тӯли солҳои соҳибистиқлолӣ аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат нисбат ба баланд бардоштани мақому манзилати занон як қатор чораи тадбирҳои зарурӣ андешида шуданд ва воқеан ҳам давлате ки занонаш соҳиби ҳуқуқу озодӣ ҳастанд, соҳиби имтиёзҳо ҳастанд, албатта ба рушд расидагӣ ҳастанд. ҳар қадар ки вазъи иҷтимоии занон баланд бошад, ба ҳамон андоза ҷамъият ба неъматҳои моддии маънавии тамаддун соҳиб мегардад. дар тӯли 30 соли соҳибистиқлолӣ дар ин самт зиёда аз 6 санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ ба тасвиб расиданд ва дар натиҷаи татбиқи ана ҳамин санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ имрӯз бинед ки дар ҳамаи соҳаҳои иҷтимоию иқтисодӣ, сиёсию фарҳангӣ, сохтмон ва меъморӣ, нақлиёт, энергетика ва ҳатто дар сатҳи қабули қонуну қарорҳо низ рӯз аз рӯз шумораи занону бонувони лаёқатманд меафзояд. ва имрӯз занони лаёқатманди мо дар баробари мардҳо дар қабули қонуну қарорҳо фаъолона ширкат намуда истодаанд ва узви маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз ба 8 нафар ва вакилони маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон ба 15 нафар баробар шудааст. ҳамзамон аз 18919 нафар хизматчиёни давлатӣ 4571 нафар занон ё худ зиёда аз 24%-ро занону модарон ташкил медиҳанд ва дар вазифаҳои роҳбарикунанда бошад 1156 нафар ё зиёда аз 19% занон ҳастанд. барои омода намудани насли наврас, насли ҷавон, махсусан ҷавондухтарон ба хизмати давлатӣ дар дигар ниҳодҳои давлатӣ аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, аз ҷониби пешвои миллат тамоми шароитҳо муҳайё карда шудааст. аз ҷумла ана ҳамон амал кардани квотаҳои президентӣ, стипендияҳои президентӣ, сохта ба истифода додани ҳазорҳо муассисаҳои таълимӣ типи нав, дар ҷойҳо таъсис додани филиалҳои донишгоҳу донишкадаҳои олии кишвар низ аз ана ҳамон дастгириҳои ғамхориҳои пешвои миллат нисбат ба насли ҷавон, нисбат ба насли наврас ва барои донишазхудкунии онҳо аст. баланд будани савияи дониши як нафар духтар, як нафар зан, як нафар модар танҳо барои фаъолият намудан дар ниҳодҳои давлатӣ, дар хизмати давлатӣ, дар вазифаи роҳбарикунанда нест, балки саводнокии ҳар як зан пеш аз ҳама барои тарбияи дурусти фарзанд, барои дар рӯҳияи хиштаншиносӣ, дар рӯҳияи ватандӯстию ватанпарастӣ тарбия намудани фарзандон низ хеле зарур аст. зеро мегӯянд ки тарбия аллакай аз батни модар оғоз мегардад ва ҳар як фарзанд ҳанӯз дар батни модар ана ҳамон маданият, фарҳанг, ҷаҳонбинӣ, истеъдод ва донишу малакаи модарро ҳанӯз дар батни модар ба мерос мегирад. ва ҳар қадар ки агар занон босавод бошанд, ҳар қадар ки фарзандони ана ҳамин аз ҳар ҷиҳат комилро тарбия кунанд, ман фикр мекунам ҷомеа босавод мешавад. зеро бузургии ҳар як миллат, ҳар як ҷомеа бузургии фарзандони уст. дар соли 2021 ки охирон соли 3 солаи эълони рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ мебошад, барои рушди ҳунарҳои мардумӣ ва занони соҳибкор кадом барномаҳо татбиқ гардиданд ва чӣ қадар грантҳо ҷудо шуданд? ташаккури зиёд. воқеан ҳам занон, модарон пеш аз ҳама ҳифзкунанда, нигаҳдорандаи анамон урфу одат, расму оин, фарҳанги миллӣ, аз ҷумла анами ҳунарҳои мардумӣ ҳастанд ва аз ҷониби кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати рушди ҳунарҳои мардумӣ, ҳифзу нигаҳдории анъанаҳои миллӣ пайваста чораи тадбирҳои зарурӣ андешида мешаванд. аз ҷумла бахшида ба солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ бо амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон якчанд фестивалу озмунҳо аз ҷумла фестивали чакома
барномаи гесу, садранги чакан, ҷилваи рангҳо ва кадбонии беҳтарин гузаронида шуд. дар самти ҷалби бештари занону духтарон ба омӯхтани касбу ҳунар дар 9 моҳи соли 2021 зиёда аз 11 000 нафар занону духтарони мо ба касбу ҳунар ҷалб карда шуда, ҳамзамон зиёда аз 26 000 духтарон бо ҷои кори доимӣ таъмин карда шуданд. ҳамзамон ба 1150 нафар занону бонувон ҷиҳати таъсиси коргоҳҳои хурди истеҳсолӣ қарзҳои имтиёзнок пешниҳод карда шудааст. ва бояд қайд намоем ки аз соли 2006 инҷониб бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон гранти президентӣ ҷиҳати дастгирӣ ва рушди соҳибкории занон амал мекунад ки дар маҷмӯъ аз соли 2006 то соли 2021 22 миллион сомонӣ барои дастгирӣ ва рушди соҳибкории занон равона карда шудааст. бояд қайд намоям ки то соли 2013 барои 40 нафар занону духтароне ки мехоҳанд ба соҳибкорӣ машғул бошанд, ба 40 нафар занон бо маблағи 1 миллион сомонӣ равона карда мешуд ва шурӯъ аз соли 2013 аллакай барои 80 нафар занону бонувон 2 миллион сомонӣ дар ин самт пешбинӣ шудааст. аз соли 2016 то соли 2020 400 лоиҳаи занону бонувон дар самти таъсиси коргоҳҳо, марказҳои ҳунаромӯзӣ, таъсиси боғҳо, коркарди меваи сабзавот, марказҳои қолинбофию адрасбофӣ ва ба ҳамин монанд зиёда аз 10 миллион равона карда шудааст. ва худи дар соли 2021 бошад 332 лоиҳа баъд аз эълони озмун барои иштирок дар озмуни гранти президентӣ 332 лоиҳа пешниҳод карда шуд ки 80 лоиҳа аз ҷумла 11 лоиҳа аз вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, 20 лоиҳа аз вилояти Суғд, 27 лоиҳа аз вилояти Хатлон, 7 лоиҳа шаҳри Душанбе, 7 лоиҳа ноҳияҳои тобеи марказ ва 7 лоиҳа барои занону бонувони минтақаи Рашт пешбинӣ гардид ва ҷудо карда шуд. дар 5 соли охир дар натиҷаи татбиқи лоиҳаҳои пешниҳодгардида 1934 ҷойҳои кории доимӣ ва мавсимӣ таъсис дода шуданд. маврид ба зикр аст ки бо дастгирии пешвои миллат, бо татбиқи анҳамин лоиҳаҳои дастгирӣ ёфта, бинед ки имрӯз занону модарони мо дар баробари иҷро намудани рисолати модариашон, дар баробари фаъолият намудан дар сохторҳои давлатӣ тавониста истоданд ки барои зиёд гардидани ҷойҳои корӣ ва барои эҳёи ҳунарҳои мардумӣ саҳми муносиби худашонро гузошта бошанд. ташаккури зиёд. бинандагони гиромӣ, ёдовар мешавем ки суҳбати фосилавӣ доштем бо Умеда Абдуллозода, муовини раиси кумитаи корбозанон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон. саҳифаҳои дигари барномаи Субҳи Тоҷикистон идома доранд.